Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Бари шумо имрӯз 5 апрели 2023. Имрӯзҳо бошад, рубли русӣ баробар аст ба 137 сомонӣ. Бари шумо ҳозир каме ҳам бошад, дерам омадагӣ бошам, барои шумо каме навор мегирам аз нарху навоҳои бозор, то ин ки шумо низ аз нарху навоҳои бозор бохабар шавед. Дӯстони азизи мо, имрӯзҳо бошад, боду ҳавоҳо дар ҳамин минтақаҳои мо боришоти зиёд шуда истодааст. Мана, чӣ хеле ки мебинед, ҳаво сиёҳ кардагӣ. Аллакай дар канали сеюм гӯем, як барфи борони сахт шудагӣ аст. Бахшиш мепурсам. Ҳоло бошад, барои шумо аз нарху навоҳои бозор каме ҳам бошад навор мекунам, то ин ки шумо низ бохабар шавед. Орд 250 сомонӣ аст як лингаш. Чанд гирифте? 53. Мана, буқачи майдаше 53 савдо шудааст. Дӯсто, нарху наво воқеан боло рафтаги аст, дӯсти азизам. Буқаче базеб чанд шуданако? Иниш 29, ина модаҳа 3,5 ҳазор. Дӯстони азизи мо, ҳоло вақти рисолатчихарӣ барои сари заминҳо аст. Ҳа, тағо, қанчадан? Тоҷикӣ гӯед. Ҳардуш чанд? Ҳардуш 7000. Ҳардуш ғуноҷинча 7000 сомон кард. Худи Фармонқурғон. Мана, акои худам аз Фармонқурғон. Ҳаминор такун такун дорам. Чанд? Ҳашт. Ҳардуш 3800 ғуноҷин, ҳардуш корши 8000 кард. Ним бақачаро 42 карда бозор. 4200 сомон кардааст бозор арзиши ин буқачаро. Мебохӯр, бозор ҳозир 91 кардааст, ки фикр ҳамин таги даҳо қад мегирад. Али буқачи сиёҳ 17,5 шудааст дар бозор. Буқача, буқачи Зарафшон. 12,5 ба надосур аст. Чанд шуд, ако? Азра? Чандаш кар бозор? 10,5 ҳазор каса. 10,500 сомонӣ карсам. Кадума? Ӯ рангиша? 12,5. Мана, ин 21 300 касаде. Мана, ин боқи калона 21 300 сомонӣ. Бо ҳозир дорад. Сёш 17 ҳазор. Инш 17 касадааст бозор. 40 ҳазор. Блогер. О, майли, майли, шумо ҳар диами 31 ҳазор каса. Мана, яктинаш ҳарчанд як андоза будем, 31 ҳазор. 31 ҳазор ин ва манами. Акай Мирзо, чиз оварде? Ин шумо? 38 000. 38 000. А ин? Я одам мухлиси. Бақира бозор 38 килоша живой вес нарх карсадааст. Ин шумо чанд аст? 16 000 сомон карсадааст бозор. 16 000 сомон. Ҳамин қассоб 16 касама. 36. Ин чанд кардем? 14 000 кас. 14 000 кас ин боқаши алло. Ин ҳамин шумо? Э, оҷи қассобин чанд кардем? 19 000 кардам ин. 19 000 сомон. Ани 10 000 касами майдачи байнанги душ сиёра турсуки сиёҳ пӯшидиги 10 000 касами. Ин 10 700 карсодиям, ина 7200. 10 700, инаш 7200. Яъне бозор 72 кас ин бо қашар омадааст. 7200 сомонӣ. Ин чанд кас данако? Панҷ са хариде. 5600 сомонӣ бо қашар. 5600 сомонӣ харем бо қашар. Ҳей, ҳей. Иниш 53 кас ина. Иниш 7000 сомон. Иниш 7000 кас. Рейс як гусола съёмка шуда соҳиба бинда дар Россия. Не 4200. Ани ғуноҷинчиро бозор 4200 савдо шудаги, мана дӯстон. 4200 сомонӣ. Ани кими? Бобои устохол, бобои устохол на 4200 савдо шуда ғуноҷинчитон. Фаҳмидед? Ана Гоша. Вай инфиродӣ. Соҳибкори инфиродӣ ахри Якутия. Гоша, привет. 8100 сомонӣ кардааст бозор. 8100 ба надосода, мана дӯсто. 6500 сомонӣ бу харча. И чанд шид бошиде? Ин шумо панҷуним мода я? Ноҷин панҷуним кас аст бозор. Ина панҷуним кас. Чанд шуд бо қача? 81, мана дӯсто. Охири 81 кас. 8100 сомонӣ бо қачи. 7000 сомонӣ бо қаман. Барои нигоҳ доштан 7000 сомонӣ. Ин амудаш алоқи шад сомонӣ. 6 500 сомонӣ кардам ин гови қисир, амана дӯсто. Ғуноҷини вай қисир 6 500-аш кард. Очибаш чанд шуд? 8500 сомон. Сеюм зоиша? Сеюм зоиша шуда 8500 сомон. 8 литр шир доста. Бачаш мода? Бачаш мода. 11000 сомон дуюм зоиш, 8 литр шир, 11000 сомон. Бачаш мода? Ани гови очибача 12,5 ҳазор надодям. Ини бачаш қариб ки баробар очашда, бачаш на. Ин шашини 67 буқача, мана 6700 сомонӣ. И чандум зоиша? Сеюм зоиш. Онакои худам ани ғуноҷини ҳаштмоҳбуз, соҳибаш аз 12 боло гап занед гуфтода, маълум не ки боловаш чӣ қадар бошад. 72 боши бача, 7200 сомонӣ. Бачаш мода, сафед буда бачаш. Гови очи бача, бачаш нар, 12 000 гуфтааст. Инам даш. Чанд литра шираш? 9000 кардагӣ будааст бозор. Рости гап, 8 литр шир дошта, бачаш нара. Рақами телефон? 982 54 54. Метавонед занг зада харидорӣ кунед. Панҷум зоиша, панҷум зоиша, шашум зоишаш буда, 8 литр шир дошта. 7700 савдо шудааст. Мани очи бача зар, бачаш мода, 7700. Шумо я тунҷош ка мебор, я тамошо кардам, бинам чӣ. 6000 сомонӣ. Манами гов буғузиш маълум набудааст, ширишам, шираш чиқад? 3-4 литр. 3-4 литр шир дошта. Номер дар 92 84 20. 92 844 20 15. Метавонед занг зада харидорӣ кунед, устод. 6200 сомонӣ буқачаи сиёҳ, сиёҳи зарчато, 6200. Чанд шуда ко буқача? 4700 сомонӣ, 4700. Чанд шуда ине сомониё? 4300. Буқачаро 4300. 8300 дута буқача, 8300 сомонӣ карса, ҳарчанд дар якдигар барои сари вото. Э, хуноҷин чанд шуд, ҳоҷӣ? 4400, 4400. Зоти хуб аде. Олмони соба файда мефурӯши бача. 3300 мана буқачи. Алло. Чи беда киём куне 56 миллион. 56 мил надодӣ, анко ман ин буқачара ана барои нигаҳ доштан. Яй мара сиём куне 26 сиём куне. Келунтов ҳа. Соҳибшам сиём куне неке. Ин 13,5 карсан, семента. Шукр. Ман як чанди? Ин 13,5 карсан. 13,5. 13,5. Недостода? 3800 сомонӣ ғунозинчаи майдача ба зеб будааст. Ин намудаш аз пушташ. Чанд шуди буқача? Бепул тед ман гирим бурма? 4700 сомонӣ каса ин буқачаро. 3300 сомонӣ қушқор мана. Вақти кушта нашудааст. Бача ки қобил чанд шуд? 3100 сомонӣ. Ани қушқор 3100 сомонӣ каса. Намудаш аз дохил башуда 3100 сомонӣ. Ин гӯсфандҳои шумо чанд шидан мода ҳа? 24 карда Ҳардуш 24? Ҳардуши 24 карда. Ани солуқ 2000 сомонӣ каса. 2000 сомонӣ. Қушқори 4000 мана дӯстон. 1200 сомонӣ гуфтада ин барачаро бузо. 1200 сомонӣ. Ҳама қушқора? Ин ду қушқори бозор 5700 сомонӣ кардааст мана дӯстон. 5700 ин дуюмаш. 5700. 1200 сомонӣ мана ҳамаш нарбара. О, рақами телефон мегӯям, мо вале он кас мехара. Чанд? 982 0979 0979 метавонед барачаро харидорӣ кунед дӯстон мана. 1200 1200 ҳама нара. Инора 1150 сомонӣ кардааст бозор. Мана. 1150. Рақами телефон мегӯяд, мо водо бисёр дошт. 3735 91 метавонед барача харидорӣ кунед, бисёра. Нармудаш беҳисоб. Ин бозорана барачаҳо бисёр даромадига аст. Аз ин 1200, 1150, 1000 сомон ҳам хеле нархҳо даромадааст бозор. Ино 1050 ё ино бо 1050. Ино модаян ё на? Аралаш? Ино 1050 кардааст бозор. Ҳоло мо майдачаҳош мебинем, бо майдачаҳош бинем чанд кардааст бозор. Чанд шида ин барачаҳо? Мани барачаҳо бо нисбати дигарош майдатар 600 сомонӣ кардааст бозор, не ки ба фикрам 800 мумкин тия. Наметия? 2750 сомонӣ ду та қушқор мона. 2750. Чанд шида ин баро? Иниш 900, иниш 600? 800. Иниш 900 кард, иниш 800 сомонӣ. 1250 савдо шуд, чорта. 1250 савдо шуда чорташа. О, иншам мефурӯхт диге. Бо бисёр доре? Даркор шуд ҳая. Рақами телефонтон гӯя, бо он кас даркор бошад мехарад. 93 93 843 11 16. Метавонед занг зад Ҳамин барачаҳоро баррам. харидорӣ кунед. Ҳамин андозаам барачаҳо мана. Думбошонам нормал нест. Метавонед ҳамин рақамҳо занг зада харидорӣ кунед. Солуқ туғри қушқор будааст. Зада намино якним ҳазорӣ кардасан бозор мана. 1500 сомонишон кардсан. Салому алейкум. Чанд шидан ин барачаҳо? Ино 2200 арзон мешавад. Воҳ, 2200 бо арзон мешавад. Қушқорбара? На, цени куҷоим моло? Ман ҳаминҷо мачо. Худи Чорбоғ омадааст ин бача мана. Не, шуморо харидам. Чанд сам дошта? 1600 савдо шидам. Аз Чорбоғам гу? Чорбоға ман ин бачаро шиносед, агар салом ту гуфтада. Ин буд, дӯсто, баҳри шумо аз нарху навои бозор ками навор кардам. Видео писанд омада бошад барои шумо, ҳатман фикру андешаи неки худтон дар навор мегузоред, дӯстон. Мана сенсатсия. Мавлон бей. Э, инор чанд кана, Мавлон бей? Э, ана 56. Бо дора? 5600 кас. Дута ғуноҷинча. 56 میگه خیلی. Ҳай, дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳатто аробӣ фурӯшӣ касе харидор бошад, агар рақамҳои телефонаш 802 68 30 занг мезанед, нархшо мефаҳмед. Ба фикрам, аз 5000 сомон бошад дар кор, ё 6000, ё 5000. Дарнаш васеъ будааст, крылош пастак пастаки, хело сабукам метавад. Чанд шудако? Ай, дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.